Шумо коргар замона нестед. Наход як рӯзи дароз шумо як квадрат шкатур кунед. Ди қопча симита иси мемоне, и тараф мемоне, и тараф мемоне, и тараф мемоне. Як кора кардани боше, кардани набоше, як омадам дигара биёрам ман. Ассалому алайкум устод. Соза тинҷа коротон хуб аст? Раис ҳамиҷа раис. Биё ку кия иш бо, биё. Э раис ҷон, чӣ хел раис ҷон? Устоям. Биё, биё. Дадаҷон, чой гарм. Раис ҷон, қанд таза накарда раис ҷон. Сози раис ҷон, коротон хуб аст? Э қанд таза. Ҳама тинҷ коро хуб. Ҳама на, ҳама тинҷ. Э қанд таза метонӣ дар раис, у тараф дар хона, иҷа дар хона ина муборак шава, муборак шава. Раҳмат. Хай каму беш. Э қанд таза метонӣ, метонӣ, метонӣ оша шава. Ана ин устод мурра кор кесана раис. Я соат шина мусола ҷанҷол кисам. Ди қопча симита и тараф мемонанд, и тараф мемонанд. Як рӯзи дароз то бега як квадрат шкатур кардем. Э қанд э метонӣ оша шава раис ҷон. Ҳам як хизмат омадем раис ҷон пеша. Фақат пул нагӯ. Хай раис, ҳам хизмат ҳами қачи мешава, дига чӣ мешава? Ҳам хизмат не дустум плаг ҳами бисёр не. 10,000 сомонӣ қарз мете. Чанд хай? 10,000. Бани 10 рӯз мо метавонем охи раис ҷон. Мо як камтара кору бор дорем, як бизнес дорем раис ҷон. Бишиҷа бишире. Э гӯё акма шиштагӣ раис ҷон. Раис ҷон ма шишта ҳами 10,000 қарз мете. О ту намебинӣ ман усто дорам, усто кор кеса. Охай раис ҷон, ман як бизнесак дорам, ман бизнесак мекунам, бани 10 рӯз пул товарда метавонам. Дидеси ки усто дорам. Устора пул додан накун. Он хона нимкола, ин хона нимкола. Ту чӣ хел мара дида будониста пул мегӯӣ? Пули устод ма 10 рӯз меорам метавонам, устод тамом накардам, ма оварда пула метавонам та. Ҳами устод тамом накардам, пул айда сима бигӣ охи раис ҷон. Метавонӣ ҳами кора кардан? Ҳа мардак, мо мардак ҳаме мо сулова кардем, тамом гапи мардак ята. Фикр ки пул дар кисаи хитай тамом. Ма я биним агани. Майли, майли. Э раис ҷон зурида раис, раис зурида раис. Дара уйка. Ҳазор раҳмат. Ҳазор раҳмат. Раис ҷон, хубе тинҷа. Ту чӣ хел инсонӣ? Ту ҳами дида будониста, наход ту усто, ман усто доштам хонанда. Ҳам палажари да будам, ту наход ту ҳами хеле кунӣ ту. Раис ҷон, бахшиш пасттар гап зан ҳамсоён хонагӣ. Ман чӣ хел паст гап мезанам? Асабом монда шуда. Неудобно, неудобно. Бахшиш раис ҷон, ҳоли ҳами бахшиш акама даст монда пул нағелтид, ҳам маблағ нағелтид ки даст шумо биёрам бутам. Узр, ман ҳами албатта кори шуморо буд мекунам раис ҷон. Илтимос, илтимос, бо ман туро илтимос кардем. Раис ҷон, хароб шиден чӣ хел? О хароб намешам, 10,000 дар дасти ту, 20,000 дигар дар дасти як дигар. Раис ҷон, ака хай бибахш, ҳами ман ҳами рост дигар па бигум, ҳами пул бағелта дар расм меёрам метем. Ҳози мара пула метим, ман мегирам мерам. Ами чӣ хеле ки ман варақ зада додам та, аммо пула мегирим метим. Рост дигар па бигум раис, дар дастам пул надорам, хай манам бифаҳмам. 5,000 ша инам мебахшам ту дар 5,000 ша ҳози бите мара. Э хай раис ҷон, охи надорам озия. Ина 5,000 ша бахшид, я 5,000 дигаша ҳамин мардаки силова 2 рӯз пас меёрам метим. Мешава. Ман 2 рӯз пас меём. Хоб, хоб раис. Дустмурод. Аҳа. О Дустмурод. Аҳа, биё. Э, э, раис. Сози тинҷи, хона набудаи? Оҳо, биё раис, биё. Э то кая ту дурӯғ мегӯӣ мегарӣ, ту чӣ хел мардак, ту чӣ хел одамие? Охи ту 2 рӯз гуфтӣ, ина ман 5 рӯз гузашт, ина 5 рӯз гузашт. Биё пули мара бите, ман бирам охи кор ма буд кунам. Раис, ҳамин мардаки гап дар расм пул нағелтид охи. Набоша ба ҷони дил мебурдум, медодум та раис ҷон. Э дар расм нағелтид охи. Э ина 3,000 дигашам бобахшидам. Ту 10,000 ша бите ки ман пули симинта қарз гирифта овардагиам бача усто. Бибарам, битам пули симинта охи. Э хай раис ҷон, охи на дар дастам пул нағелтида, хай чӣ хеле кунам охи? О ту пули мара агар не кам медиҳӣ. Э раис ҷон, чӣ ношукрӣ дорӣ ту? Шукр бигӯ. О ина майда майда 8,000 ша додам ку. 2,000 дигаш мондай, метумуд охи.